Салом алейкум, подписчикои канали майдони Battle Go. Чӣ хеле ки дар комментҳо хоҳиш карданд ва комменти як бародармон ҳамин буд ки ҳар ҳафта ё ки 10 рӯз пас ба комментариҳо ҷавоб бигем. Албатта ки на дар ҳама комментариҳо, ҳамун комментариҳое ки ягон чӣ хоҳиш кардагиянд ё ки ягон чизи ба маънае, ҳамун чизда ягон саволае ҷавоб бигардонам. Ҳамин сабаб ҷавоб мегардонам дар баъзе комментариҳо. Комментарияи якум Эмомалӣ Ғафуров гуфтае ки десантураро даъват бикунед барои батл. Десантураро мо даъват кардем бародар, кадоме мухлиси десантурае даъват кардем. Десантура ба мо ҳам хеле ҷавоб дод ки донишҷӯи донишгоҳи миллӣ будай, дарсҳош бисёре бадай ва ҳамин сабаб ҳоли батл кардан наметавонад. Ба карочи то тобистона вай одам ҳоли батл кардан наметавонад. Саволи дигари Хулиган 008 биги биёр шохи чок кадай 5000 сом додар алика оварди ку ҷавоб ман интизорум. И савол нисбати ки буд? Нашёд Стёпа буд. Нашёд Стёпа ҳамуқа гуфтанием ки Стёпа да 5000 намебиёд. Якумаш, дуюмаш, мо айпай ҳамин кор ҳастем ва албатта ҷавоб медиҳем. Комментарияи дигари Беха 16 райдера батл мон агар бишавад дар хотири тенҷ меёрад. Албатта ҳар як кор мақсад бизнес, раҳи фоидаву зарарта ҳисоб китоб мекунӣ. Райдер батлери беҳтаринай дар Тоҷикистон, беҳтарин батлери Тоҷикистонай. Барои ҳамин албатта ман ҳамчун як ташкилкунандаи батл мехоҳам ки райдер дар площадкаи ма баромад куна, не ки ҳоли мо ёшем, мақсад ҳоли навкорем дар ҳамин соҳа ва якбора ман наметавонам райдера даъват кунаму якумаш ки якбора райдера даъват карда наметавонам, дуюмаш ман кати ки вая батл мемонам намедонам. Медонам ози ҳамаи шумо мегӯед райдера кати Стёпа, не ки ҳеҷ чиз ҳоли ба фикрам на мешава, на уш розӣ намешаванд мумкина. Баъд ҳам тарафи буҷавиш камтар чизи қиматтарай. Саволи дигари Акбар Гулов маълумай доди худо ганда хафат кардагиай? Хай братан, сабр. Доди худо мара хафа кардаги нестай. Ман ҳамаи доди худо хафа нестам. Хай агар вай ма хафа набоша намедонам. Саволи дигари Гисар 07 Ғоибов нависондаи кати Райн 104 ягон барнома кун. Кати Райн 104 барнома каданда ма дар ответи дигари ҳам гуфтагӣ будам ки дари офиси мо барои ҳама реперо ҳуяй, марҳамат, касе хоҳиш дорад биёя иштирок куна, не ки ваи дигариш ҳамияе ки канали мо дар бораи батлай ва Райн 104 ман ҳамчун батлер намедонам вай батл мекуна ё намекуна. ман у одама кати Райн 104 ай наздик шиносам нестам. Ва агар ҳамин барномаи видеои моро дидаста боша, агар хоҳиши иштироки батл куна, марҳамат биёя оппонент ёва, мо то қадри имкон хоҳиша иҷро мекунем. Саволи дигари Наим Умаров салом акай Элон асти як хоҳиш дорам, фақат ки ответаша бите ралик навик да додари радной меша ё не? Радной ака ози калимаи радной худаш дар байни ҳамин тоҷикои худмон радной гуфта мегарданд, братан радной исусе.
ихе гирем додари радноишая не ки агар радной гуфта дар назар дошта бошӣ ки аяк модару аяк падаранд не ҳамсояанд ая районанд иш устара я чандом устара иш я чандом истарая мақсад бародаришон хубай не ки бародари наздиканд ҷурӯи сахтанд не ки аяк падару модар нестанд агар ҳамеша дар назар дошта бошӣ. Саволи дигари Мансур Тураев гуфтае ки Элен брателла, что-то неинтересно шидестай, гуфти ҳамун барада тиҷи иқа МС лапоткара ҷамъ кардасти, все-таки пишу и смотрю, чтобы просмотр бигири. Респект, братан, лекин ягон батлери сози номира биёр ки авҷ гира каналат. Мансур Тураев, раҳмат барои дастгирию барои ҳамин комментария нависондагит. ма чӣ ҷавоб доданиям дар ҳамин комментарият МС лапотка мегӣ биё якчира фаромӯш намекунем ки мақсад ҳами стёпарам райдерам бо кияй нолграм марио навик ҳама ё батлер хеле пайдо нашиданд ки сразу дар шумо маъқул шида бошанд. ҳар як кас як ступенкара мезгара. Кӣ медонад ки ай ҳамин кӯдако мумкин 3-4 сол пас ҳамун батлере шавад ки дар шумо ранги ҳозир чӣ хеле ки стёпа райдер маъқула ё ки дигараш ё ҳам мумкин ай ҳамиё ҳам хали батлер бирояд. Агар мо ҳар як меомадагира номша надонем, мисол ягон бори дагӣ набошем ту биза бира ту намешӣ ҳамаро отказ кунем, мо чизи нав пайдо намекунем. Толика дар байни райдер стёпаву дигар бачаҳо монда мо наметонем. ҳар як чиз бахча вақти муайян дорад. ҳамун и бачаҳорам рӯзе мешавад ки бас мекунанд, ба агар ки ё бас кунанд ба бояд мо ай нол сар кунем. ихе намешавад. ҳама да шанс додан дар корай, ҳамара як бор санҷидан дар корай, дидан дар корай. Бо мегӯ мумкин ай ҳамин бачаҳако райдер стёпаи нав шавад. барои ҳамин мефаҳмам шумо да сразу чизи зур дар корай, не ки иёдам кам шанс додан дар корай. Мақсад барои ҳамин мо кӯшиш кардастем ки як бора ду батл гузаронему, яташам агар новичоко бошанд диюмушкати ақаллан шуморо қонеъ кунем. баробари ҳамин мисол яке мо соҳиби ягон кашфиёти нав мешем, ягон таланти нав пайдо мекунем, таланти нави батла пайдо мекунем. И экспериментҳои мо сабабаш ҳамияй. хулоса ҳамин буд комментариҳоеро ки ман ҷудо кардам гирифтам ва дигари ответи ман ҳамин мешавад ки ман ду рӯзи охир прямой эфир мебарам аз Инстаграм. Савол фақат ман да як савол шидестае ки да хезе барон чӣ ҷавоб мегӣ? Вай тара 20,000 гуфтай. ба бисёриҳо мегӯянд хайна биги 20-тара бите ташкил ки батла визифи навика қабул кардай. Мақсад агар 20,000 боша вай мекунем. хулоса ман шумо да чӣ фаҳмонданем? ман бо мегӯям ки ман нав як моҳ кор кардастам. И баъд ҳозирашда мо ягон доходи зур нагирифтастем олияи ютуб ки мисол бигем ақаллан пули ютубмон пули арендаву интернетмона пагашад кунам. Спонсоре ки пул ҷудо кардастай ҳозирашда ягон чи мо ягон спонсори внешни надорем. Мақсад ки як рекламаш кунему, ба ҳамун реклама мо да ягон сум бита. Мо хали спонсор надорем. Спонсори мо ҳамихе просто сум ҷудо кардастаю ранги як мухлиси батл реп барои тамошо хай майла инаи бикуна. Барои ҳамин то чени зуррасмона мо гузарондастем. Якумаш. Дуюмаш албатта ки барона батл бировардан, барона да батл дидан бо против навик и як чизи интереснияй. И ба як батли зурам мешава. мо дар кӯшиши ҳамин корем. Не ки
як чиза зур қайд кардак барон дар ҳамун видеош ма дидам идеяи зурай морам ай ҳамин чиз дур нарафта мехоҳам бугум ки барон мега ки агар подписчикои каналам 50 000 шава ма батл мебурам дар любой площадка батл мекунам. мақсад идеяи зур тенҷ ман мақсад спонсор катимон шишт гап зад ба як хулосае омадем ки ранги бигем ҳамун олимпийски агония чи ҳамун эстафетара барон қабул мекунему мегем гуфтанем ки и чиста айрӯи чихе гум санҷиш морам агар марҳамат подписчикои канали мо 50 000 шаванд рӯзе ки подписчикои канали мо 50 000 мешаванд ма ҳамун рӯз пули барона кати пули баронда мебарам пулша метум батлша аниқ мекунаму ҳамун рӯз стёпарам даъват мекунам батлша муайян мекунам кати ягон кас и батл мебурам. и хоҳишои и предложение ай тарафи спонсори мо шид ки мақсад агар ҳамақа то ҳамин дараҷа знаменитӣ шава ҳамин канал то 50 000 подписчика бигира мо ҳамун рӯз айпаи гузарондани батли барон мешавем новобаста кате ки худ навикай худ ягон каси дигай баъд стёпарам ҳамхе ҳамун рӯз мо ду видео мепартоем чихе мо пули стёпара метему чихе пули барона метем агар ба шарте ки нархҳо ҳамун нархҳо бошад. боқӣ сарбаланд боше хонаобод боше бо канали мо боше зинда боше.